ассалому алайкум янагони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фат аст ки чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумо мегардад. Дар барномаи имрӯза мутаваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври ҳафтуми лигаи якум. дар даври гузашта Равшани Кулоб бори аввал дар мавсим мағлуб гардид. Шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадов дар сафар аз тими Панҷшер бо ҳисоби 4-1 ноком шуданд. баъди бозии Ғайраталӣ Мираҳмадов гуфт ки кӯшиш мекунем то ин ки иштибоҳое ки ин давр буданд дар даври оянда рух надиҳанд. дастаи Эсхата низ дар даври гузашта ноком гардид. Эсхата дар майдони худ аз ҳосилот бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрд. дар даври ҳафтум ҳар ду ин даста бо ҳам рӯбарӯ гардиданд. дар доираи бозиҳои даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум ду садрнишини ҷадвали мусобиқа бошгоҳи Равшани Кулоб ва дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд андари майдони рақобат гардиданд. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кулоб баргузор гардид. пас аз баргузории 6 давр дастаи Равшани Кулоб дар садри ҷадвал бо касби 15 имтиёз қарор гирифт. таъқибкунандаи асосии ин бошгоҳ дар рафти ин мавсим аз Эсхатаи Хуҷанд ба ҳисоб меравад ки дар 6 бозии қаблии худ дамаки 2 маротиба мувоҷиҳи шикаст гардид ва 4 маротиба пирӯзӣ ба даст овард. дар дақиқаи 8 майдондории аллакай ҷониби дарвозаи Эсхата пеналти таъин карда мешавад. қоидаи бозӣ вайрон шуд зидди ҳамлавари даста ва аз ҳамин лиҳоз ҳам бе шаку тардид довари майдон пеналти таъин мекунад ки ба назди тӯб Далер Шомуродов меояд, шахсе ки ҳамеша пеналтиҳои дастаро иҷро мекунад. дар дақиқаи 8 тавонист ки тӯбро дақиқ ба дарвозаи рақиб ворид намояд ва ҳамин тариқ ҳисоб дар дақиқаи 8 кушода мешавад 1-0. дар идома низ дастаи Равшани Кулоб ҳуҷумҳои худро пайдарҳам роҳандозӣ мекард. дар ин радиф ҳам Далер Чолов, ҳам Шоди Муродов ва ҳам беҳтарин нишонзани даста дар ин мавсим Амирҷони Фаррухзод бештар талош мекарданд ки дар қисми якуми майдондорӣ аллакай ҳисобро бузургтар кунанд ва дар як ҳуҷуми навбатӣ аз канори рости майдон пас анҷом медиҳад Амирҷони Фаррухзод, партов ба дохили ҷаримагоҳ ва дар як вазъияте ки чунон ба чашм мерасид ки тӯб аллакай ба дарвоза ворид шуда истодааст. пас аз зарбаи Далер Чолов тӯб ба сутуни дарвоза бармехӯрад ва дарвозабони Эсхата дар ин вазъият Мубинҷон Гадойбоев ҳеҷ кор ҳам карда наметавонист, аммо дар ин вазъият 2 маротиба пайҳам дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ медорад. дарвоза аллакай холӣ буд, аммо дар зарбаи дуюм Далер Чолов бо сар зарбаро иҷро кард, аммо он ҳам ба дарвоза ворид нашуд. ҳамааш сабабаш дарвозабони Эсхата ва маҳорати волои ӯ. дар ин вазъият бошад аллакай ба дарвозаи Рустам Ризоев зарба иҷро карда мешавад. дарвозабон ҳам наметавонист ин зарбаро баргардонад, аммо пас аз як расиши тӯб ба амон ноҳамвории рӯи чаман тӯб масири равишаш тағйир меёбад ва ба тири дарвоза бармехӯрад ки дар ин вазъият имконоти беҳтарин доштанд футболбозони Эсхата ки ҳисобро баробар кунанд, аммо тӯб мутаассифона барои мухлисони ин даста вориди дарвозаи Равшани Кулоб нагардид. дар даври гузашта ҳар ду дастаҳо бохт карданд. Равшани Кулоб аввалин маротиба шикаст хӯрд дар ин мавсим. даста аз дасти бошгоҳи Панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ мағлуб гардид. ғайри интизор Панҷшер дар варзишгоҳи хонагии худ бо ҳисоби 4-1 тавонист ки Равшани Кулобро мағлуб намояд. дар ин мавсим ягон даста ба дарвозаи Равшан 4 гол назада буд, аммо аз дасти Панҷшер ин кор омад ва умуман бояд қайд кунем ки Панҷшер дар ин мавсим ҳар дуи пешсафони ҷадвалро мағлуб кард, ҳам Эсхатаро ва ҳам Равшани Кулобро. ҳамин тариқ қисми аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафи соҳибони майдон ба анҷом мерасад. ин дафъа зарба иҷро мекунад ҷониби дарвозаи рақиб Абдураҳмон Нозимов ва пас аз як фикр кардан довари майдон пеналти таъин мекунад. дуюмин пеналти дар ин дидор ва инҷо низ тӯб ба дасти футболбози Эсхата расида буд. аз ҳамин сабаб ҳам дар як мавқеъ қарор дошт довар ки хуб дид ин лаҳзаро ва ҳамин тариқ пеналтии дуюм таъин карда мешавад дар дақиқаи 49 ва боз ҳам Далер Шомуродов голи дуюми дастаи худро ба самар мерасонад. 2-0 Равшан пешсаф мегардад. дар қисми аввали майдондории Эсхат ҳамак як маротиба тавонист ки як вазъияти хавфнокро роҳандозӣ намояд дар назди дарвозаи Равшани Кулоб. дар идома бози онҳо хелам заиф гардид. дар дастаи Равшан аз ҳама талоши зиёд беҳтарин нишонзани даста Амирҷони Фаррухзод мекард ки голи ҳафтуми худро ба самар бирасонад. ин футболбоз 6 гол қаблан ба самар расонида буд, акнун дар талоши голи навбатии худ буд, аммо он қадар кораш омад накард дар ин дидор. ва аслан ҳар дуи беҳтарин нишонзанҳои ҳам Равшан ва ҳам Эсхата дар ин дидор натавонистанд ки дарвозаи рақибро рах накунанд, яъне ки Амирҷони Фаррухзод аз дастаи Равшани Кулоб ва Мубинҷон Муминов аз дастаи Эсхата. ҳар ду ин футболбозон 6 голи доранд. дар даври гузашта ҳам Эсхата низ мағлуб гардид. дӯстони азиз, аз дасти ҳосилот дар як бозии пур аз ҷолибият ва пур аз ҳасосият бо ҳисоби 2-3 дар шаҳри Хуҷанд Эсхата мувоҷиҳи шикаст шуд.
дар ҳайати эсхата дар ҳамон дидор фирдавс икромбеков ва мубинҷон муминов як голи ба самар расониданд, аммо дар ин дидор бошад ҳисоби 2-0 хотимаи кор набуд. голи сеюм ҳам ба дарвозаи муминҷон гадоибоев ворид мегардад. дар дақиқаи 86 майдондорӣ Саид Амири Саид Аҳмад голи сеюми дастаи худро ба самар мерасонад ва ин ҷамъбасти кор буд. ҳисоби 3-0 натиҷаи охирини ин рақобат. дар даври навбатӣ, дар даври ҳаштум дастаи равшан сафар мекунад ҷиҳати анҷом додани вохӯрӣ бо дастаи ҳосилот. эсхата бошад дастаи шаҳри ҳисор барқчиро қабул менамояд ки ин як имконоти хубе аст барои дастаи эсхата ки боз ҳам ба зинаи дуюм баргардад, зеро ки пас аз хотимаи ин рақобат эсхата аз зинаи дуюм ба зинаи сеюм фаромад. бошгоҳи моҳири ёвон ба зинаи дуюм баромад ва фарқияти имтиёзҳо байни ин ду бошгоҳ ду холро дар бар мегирад, яъне ки 18 имтиёз Равшани Кӯлоб дар зинаи якум, 14 моҳир ва 12 эсхата. равшани Кӯлоб яке аз дастаҳои беҳтарини лиги якумешанд. бозӣ пуршиддат гузашт. ман як хай медонтон ки ким боитад ки судии балон мемонад. ман умуман ин тарафдор нею. бозӣ пуршиддат гузашт, бозӣ нағз гузашт, лекин ман сал ҳаминаш ба тарафдор нестам. бозии имрӯза хеле ки дидем барои 6 хол буд. арди даста бисёр бозии хуб нишон доданд, кӯшиши заҳматҳои бисёр кашиданд. хеле дидем мо дар қисми аввал бисёр ҳолатҳои голзанӣ хуб доштанд бачаҳо ки хай нашуди футбол аст, айрои футбол ҳам. рост дигар мо баъди бохти бозии Паншер бисёр даста тайёрии хуб дидагӣ буд ки мо як бозӣ агар мо бозии Паншерро бо ғалаба мекардем, бо ҳолати чи даста хуб мешид. лекин хай мо дар он ҷаи футбол мо бозиро бохтем. ростига бисёр тайёрии нағз дидагӣ будем барои бозӣ ки бозӣ дастаи эсхата дастаи пешсаф аст. қатори мо ки дар ҷои дуюм ҷой гирифтагиаем, мо бисёр тайёриҳои хуб дидагӣ будем ки фақат барои ғалаба қатъиё бозӣ кунем. вобаста дар ин бозӣ ки ҳаво хеле ҳам гарм буд, мо бозимонро ҳавои гармро нигоҳ накарда бозӣ кардем. хай чанд камамент доштем задем. дар қисми дуюм моментҳо бисёр буд, назадам бачаҳо. агар шояд мумкин 5-6 мешид. бозӣ мо хеле бозии нағз гузашт. тими барқчӣ қабл аз рақобатҳои даври ҳафтум танҳо як маротиба пирӯз гардида буд. футболбозони шаҳри ҳисор дар даври шашум наздик буданд ки дар бозӣ бо Исфара соҳиби имтиёз шаванд, вале голи задаи Фирдавс Мусоев дар дақиқаи 87 барқчиро аз як имтиёз маҳрум кард. дар бозии бо ваҳдат низ барқчӣ дар дақиқаҳои охир гол сар дода ноком шуд. дар даври ҳафтум барқчӣ дар майдони худ бо Паншер бозӣ кард. футболбозони Паншер баъди пирӯзӣ бар садрнишини ҷадвал Равшани Кӯлоб бо рӯҳияи баланд ба шаҳри Ҳисор сафар карданд. шарҳи бозии барқчӣ Паншерро тамошо мекунем. дар доираи даври ҳафтуми рақобатҳои лигаи якуми мамлакат рақобатҳо баргузор гаштанд. дар ин давр дастаҳои барқчӣ ва Паншер байни ҳам бозӣ намуданд. бозии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор гашт ва қабл аз ҳамин бозӣ дастаи барқчӣ яке аз дастаҳои заифтарини лигаи якуми мамлакат ба ҳисоб мерафт ва дар умум яке аз дастаҳои заиф ҳаст. ин даста ба ҳамин хотир рақобат бар муқобили Паншер барои дастаи мазкур бисёр ҳам муҳим буд ва бояд дар ин дидор футболбозони барқчӣ тамоми нерӯи худро сарф мекарданд ки ғалаба ба даст биранд. ҳамчунин дастаи Паншер бошад дар ҷадвал бо 10 имтиёз дар зинаи панҷум қарор дошт ва талоши дастаи Паншер барои беҳтар намудани вазъият ва наздиктар шудан ба қисмати болоии ҷадвал буд. аммо оғози рақобат чунин мегуфт ки ҳар ду даста дар ин дидор кӯшиш мекунанд то ин ки имтиёз ба даст биёранд ё ин ки ғалабаи софро ба даст биёранд. бозӣ дар нимаи аввал бисёр ҳам пурҷӯшу хуруш сурат гирифт ва футболбозони дастаи Паншер чанд имконият доштанд барои задани гол. махсусан яке аз чунин фурсатҳо ана ҳамин зарбае буд ки капитани даста ҷониби дарвозаи барқчӣ равон кард аз зарбаи ҷаримавӣ. ҳоло такроран ин ҳолатро мебинем ки тӯб ба сутуни дарвозаи дастаи барқчӣ бармехӯрад ва хеле наздик буд ба гол, аммо футболбозони дастаи Паншер аз он истифода карда натавонистанд.
шуданд. умуман рақобат дар нимаи аввал бештар дар назди дарвозаи дастаи барқчӣ сурат мегирифт ва футболбозуни дастаи Паншер зиёдтар кӯшиш мекарданд ки хоб барои задани гол ҳарчи сари вақт муваффақ гарданд. ва бубинед чунин як ҳолати дигарро ки дарвозабони дастаи барқчӣ иштибоҳан аз назди дарвоза ба пеш баромад ва қариб буд ки ту ба тури дарвозаи дастаи барқчӣ дар ҳоле ворид гардад ки дарвоза холи аст. дар нимаи аввал ҳамагӣ як ё ду зарба дар иҷрои футболбозони барқчӣ буд ва он ҳам аз тарафи ҳамлагари асосии даста анҷом дода мешуданд ки ягонтои онҳо мустақим ҷониби дарвозаи дастаи Паншери Ҷалолиддини Балхӣ набуд. умуман нимаи аввали рақобат барои дастаи барқчӣ на он қадар бобарор сурат гирифт, чаро ки футболбозони ин даста дар ба миён овардани ҳолатҳои хавфнок муваффақ гашта натавонистанд. акнун ба рӯйдодҳои нимаи дуюми бозӣ назар меандозем дӯстони арҷманд ки бозам аз оғоз футболбозони дастаи Паншер кӯшиш мекарданд ки пешсаф шаванд ва яке аз лаҳзаҳои ҷолибтаринро дар аввалин имконияти худ онҳо ба миён оварданд ва дарвозабони дастаи барқчӣ ҳам дар ҳамон вазъият бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард. ҳол яке аз ҳуҷумҳои камшумури футболбозони дастаи барқчиро мебинем ки хеле наздик ба гол буд, аммо инҷо дарвозабони барқчӣ дарвозабони Паншер аниқтараш сари вақт амал намуд ва нагузошт ки хуб футболбозони барқчӣ пешсаф шаванд. умуман дастаи барқчӣ баъди як муддате дар қисмати дуюм рафти бозиро комилан ба истилоҳ контрол мекард ва ё худ идора мекард ва чандин имкониятҳои голзанӣ буд аз тарафи футболбозони мизбон, аммо дар ин рақобат бозигарони дастаи барқчӣ то ба дақиқаи 80 ба задани гол ҳатто даст ёфта натавонистанд. баъди муддатҳои тӯлонӣ ба ҳамла мегузоранд футболбозони Паншер ва боз ҳам ҷониби дарвозаи барқчӣ наметавонанд зарбаи дақиқ зада бошанд ва дар дақиқаи 83 рақобат буд дӯстони арҷманд ки Маҳмуд Ғайёров аз дастаи Паншер ба задани гол даст ёфт ва дастаи Паншерро пешсаф намуд. то дақиқаи 80 дастаҳо мубориза бурданд ва футболи ҷаззобро нишон доданд дар варзишгоҳи марказии Ҳисор, аммо касе ба задани гол даст наёфта буд ва дар дақиқаи 83 Маҳмуд Ғайёров аз як вазъияти стандартӣ истифода карда дар ҳоле ки дарвозабон мавқеашро аз даст дода буд, тӯбро ба тури дарвозаи рақибон ворид намуд. ҳамин тавр футболбозони дастаи барқчӣ кӯшиш карданд ки акнун дар идомаи ҳамин рақобат ки вақт хеле нозук буд ҳарчи зудтар ҷавоб гӯянд ба голи задаи Маҳмуд Ғайёров ва яке аз чунин вазъиятҳое ки хеле наздик ба задани гол буданд футболбозони барқчӣ ана ҳамин ҳолат буд ки дарвозабон онро бартараф кард. хуб голи муҷаллое ки дар иҷрои Зуҳриддин Фузайлов зада шуд дар дақиқаи 96 бозӣ бояд ки дид такрор ба такрор ва ин голе буд ки ҳисобро баробар карду дар ин рақобат имтиёзҳоро тақсим намуд. Паншер бо 11 имтиёз дар зинаи панҷум ва барқчӣ бо 4 имтиёз дар зинаи 11 қарор гирифтанд баъди рақобати даври ҳафтуми лигаи якум. моҳир дар баробари Равшани Кӯлоб яке аз дастаҳои голзани Лига якум ба ҳисоб меравад. айни ҳол Равшани Кӯлоб 27 гол задааст ва моҳир бошад 21 гол. моҳир ба ғайр аз бозӣ бар муқобили Шоҳ Мансур дигар дар тамоми бозиҳои мавсими ҷорӣ гол задааст ва дар як бозӣ даста камтар аз 2 гол ба самар намерасонад. хати ҳимояи моҳир он қадар пурқувват нест, чунки баъди 7 давр моҳир ба дарвозааш 19 гол сар додааст. Исфара қабл аз ин давр тавонист ки барқчиро бо ҳисоби 3-2 дар майдонаш ноком кунад. дар ин давр моҳир бо Исфара бо ҳам вохӯрданд. таваҷҷӯҳ мекунем ба шарҳи бозӣ. дар идомаи рақобатҳои даври ҳафтум дастаи моҳир аз ноҳияи ёвон дар майдони худ Исфараро аз шаҳри Исфара қабул кард. ёдовар мешавем ки дастаҳои мазкур айни замон дар топ 4 яъне қисми болоии ҷадвали мусобиқа қарор доранд ва ҳар кадоме аз имтиёзҳое ки дар бозиҳои байни худӣ ба даст оварда мешавад барои мавқеъгирии дастаҳо дар ҷадвали мусобиқа бисёр нақши муҳимро мебозад. ҳамин аст ки дастаи моҳир дар баробари ҳарифи худ баҳри ба даст овардани 3 имтиёзӣ зарурӣ талош кард, аммо дар қисми якуми бозӣ дастаи мазкур дучори мушкилиҳои зиёд шуд. агарчанде футболбозони дастаи мизбон тавонистанд дар оғози ин рақобат бартариро ба дасти худ гиранд ва ҳисобро кушоянд,
лек баъдан ташаббуси майдондории пурра ба ихтиёри дастаи меҳмон гузашт. ҳоло голи якуми футболбозони дастаи Моҳирро мебинем, ки он ба номи Муродбек Юсупов навишта мешавад. Мавсуф дар дақиқаи 8 тавонист баъд аз партоби ҳамдастааш истифода карда ҳисобро кушояд. такрори ин ҳолатро бори дигар мебинем. зарбаи ӯ ҷониби дарвоза дар ин лаҳза боис бар он мешавад, ки ҳисоб кушода шавад. дар идома футболбозони дастаи Исфара тамоми ташаббуси рафти бозиро ба дасти худ гирифтанд ва тавонистанд яке паси дигаре ба дарвозаи дастаи Моҳир голҳои худро ворид кунанд. Умуман дар 15 дақиқа футболбозони меҳмон ба задани 3 гол муваффақ шуданд. голи аввал аз сӯи Хушбахт Назиров зада шуд дар дақиқаи 19. ҳамон тавре ки мебинед, ин яке аз зеботарин голҳо дар даври мазкур ба ҳисоб меравад. зарбаи ӯ ҳадафмандона ҷониби дарвоза иҷро шуд ва дарвозабон дар ин лаҳза ҳеҷ коре аз дасташ наомад. бо гузашти 4 дақиқаи дигар Фирдавс Мусоев аз ҳайати дастаи Исфара ба задани голи дуюм муваффақ мешавад, ки баъд аз чанд лаҳза ҷараёни ҳуҷуми навбатии футболбозони Исфараро ҳам мебинем. бубинед, баъд аз як тӯбрабоӣ дар маркази майдон онҳо чунин имкониятро ба вуҷуд оварданд ва ҳамон тавре мебинем футболбози бо таҷриба Фирдавс Мусоев бе ягон мушкилӣ дар дохили ҷаримагоҳ дарвозабони ҳарифро ҳам фиреб кард ва ҳамин тавр голи дуюми ҳамдастаояшро ба ҳадаф расонид. бозигарони Исфара бо ин қаноатманд нашуданд. дар идомаи қисми якуми бозӣ онҳо боз ҳам ташаббусро ба дасти худ гирифтанд ва тавонистанд дар дақиқаи 34 голи сеюми худро ба ҳадаф расонанд. ин дафъа Абдураҳим Раҳимов аз партоби ҳамдастааш истифода карда аз як вазъияти стандартӣ дар дохили ҷаримагоҳ мавқеи озодро интихоб карда буд ва бе ягон мушкилӣ зарбаро ҷониби дарвозаи ҳариф равон кард. чӣ тавре ки мебинем, муҳофизатгарони дастаи Моҳир дар дохили ҷаримагоҳи худ мавқеи нодурустро интихоб карда буданд. ин сабаб шуд то футболбозони дастаи Исфара голи сеюми худро ба ҳадаф расонанд. аммо дар ҷараёни танаффус сармураббии дастаи Моҳири Ёвон албатта корҳои фаҳмондадиҳиро хуб анҷом дод. ба шогирдонаш ҳама чизро омӯзонид, ки чӣ гуна дар ҷараёни қисми дуюм рақобат кунанд ва ҳамин буд, ки онҳо тавонистанд дар ҷараёни қисми дуюм як камбеки бисёр олиро пешниҳоди мо шумо кунанд. қаҳрамони асосӣ дар ҷараёни ин бозӣ Баҳровар Ҳалимов шуд, ки мавсуф ба задани 3 гол даст ёфт ва баъд аз анҷоми ин бозӣ беҳтарин футболбози ҳамин дидор ҳам эътироф гардид. голи аввали ӯ ҳамон тавре ки мебинед дар дақиқаи 77 зада мешавад. баъдан Баҳровар дар дақиқаи 79 боз як голи дигар зад ва сипас дар дақиқаи якуми иловагӣ Баҳровар Ҳалимов голи 4-уми пирӯзиовари ҳамдастаояшро ба ҳадаф расонида дар ин бозӣ бисёр ҳам муҳим 4-3 ғалабаи дастаашро таъмин мекунад. Баҳровар қаҳрамони воқеии ин дидор буд ва Моҳир бошад баъд аз пирӯзии навбатиаш дар ҷадвали мусобиқа зинаи дуюме ки қаблан ишғол мекард, онро боз ҳифз намуд ва дар баробари Исфара албатта ба даст овардани 3 имтиёзи зарурӣ барои футболбозони ноҳияи Ёвон бисёр натиҷаи хуб ҳам ҳаст. Сегодня мы принимали команду, одну из ведущих команд, которая была выше нас. Игра была очень трудная для нас. В первом тайме мы уступали 3-1, но во втором тайме сделали коррективы, внесли коррективы, и это пошло нам на пользу. бинандагони арҷаманд, акнун биёед бубинем, ки дигар бозиҳои даври ҳафтум бо кадом натиҷаҳо ба анҷом расиданд. равшани кулоб баъди пирӯзии худ ҳамон садрнишини ҷадвал аст. Моҳир бошад баъди пирӯзияш ба зинаи дуюм баромад. мавқеи дастаҳо дар ҷадвал айни ҳол чунин аст.
бозиҳои даври 8-ум рӯзҳои 6 ва 7 август баргузор мегарданд. таваҷҷӯҳ кунед ба рӯйхати бозиҳо. дар ин давр ба ягон дастаи меҳмон муяссар нагардид ки дар сафар ғалаба кунад, зеро мизбонон дар майдони худ хело ҳам хуб ҳунарнамоӣ карданд. ҳамчунин меҳмонон нисбат ба мизбонон шумораи ками голҳоро дар даври ҳафтум ба сама расониданд. биёед акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба дигар оморҳои даври хатм гардида. рақобатҳо дар лигаи дуюм низ ҷолибтар шуда истодаанд. дар минтақаи душанбе бозиҳо ҳафтаи гузашта шурӯъ гардиданд. биёед бубинем ки бозиҳои лигаи дуюм дар минтақаҳои душанбе, вилояти суғд ва хатлон чӣ гуна хатм гардиданд. бинандагони арҷуманд, дар ҳамин ҷо барномаи фатҳ ба анҷом мерасад. бо шумо будам Фаридуни Шарифзод. ташаккур барои диққататон. хайр, то ҳафтаи дигар шоду пирӯз бошед.